марҳилаи ниманиҳои Гранд Слами Душанбе аст ки паҳлавони саршиноси ҷудои сайёра, паҳлавони шинохтаи тоҷик Темур Раҳимов бо рақибаш Магомедумаров аз Амороти Муттаҳидаи Араб рӯи навбат нест. Темур муваффақ шуда буд. Акнун кӯшиши навбатӣ аз ҷониби Магомедумар сари маҳорати бисёр ҳам олӣ нишон бидиҳад. Мебинем ки дигар бора мекунем ки чигуна нерӯсанҷиро идома медиҳад. як кӯшиши таваккаломез аз ҷониби ифтихори Темур Раҳимов каф мекубанд ва интизор аст ки Темур Раҳимов ин шоми қаҳрамонӣ барпо кунад ва ҳамагӣ қабл аз Гранд Слам ҳам сару садоҳо буд, мегуфтанд ки Темур Раҳимов бо Теди Ринерро мехоҳанд дар Гранд Слами Душанбе дар финал бубинанд. бале некрӯзи